سلام دوستان قند. امروز از چهره‌های سال میگوییم. далер имомалӣ، абдурозиқ، моргенштерн, илон маск. журналист, блогер, репсаро ва соҳиби Тесларо чӣ бо ҳам мепайвандад? Ответ странный. Не знаю. аммо аввалтар аз ҳама мехоҳем ин наворо то ахир бубинед, назару андешаву эротҳоятонро бинависед. чун фикри шумо воқеан ҳам барои мо муҳиманд. ба Фонус обуна шуданро фаромӯш накунед, онро ба дӯстони хубатон тавсия бидиҳед. аломати писандидан ва зангуларо ҳам зер кунед. аз ҳамроҳиятон хушҳолем. рафте. ана имсол ҳам рафт. моҳи охиринаш инак ба охир мерасад ва он маъмулан давраи ҳисоботнависиҳову натиҷагириҳо аст. фаъолиятҳои яксола, тарафҳои мусбату манфӣ ва даромадҳову хароҷотҳо таҳлил, баррасӣ ва ҷамъу тарҳ мешаванд. ниҳодҳои аз ин фаротар рафта шахсияту созмонҳои таъсиргузор ё номашон ҳамагонишударо радабандӣ мекунанд. мисли эътилофи бонувони журналист ки барои аввалин бор ҷоизаи шаҳрванди солро баргузор кард. 12 нафар барои иқдому талошҳои бештар дар самти мавқеи шаҳрвандӣ ба ин унвон даст ёфтанд. миёни онҳо ҳуқуқшинос, ҳунарманди театр, коргардони синемо, дӯстдорони табиат ва ҳатто онҳое ки барои ҳифзи ҳайвоноти хонагӣ талош мекунанд буданд. комёр мирзоев, фаъоли ҷамъияти Асхорух барои мавқеи фаъоли шаҳрвандӣ, Анаҳита барои иқдом ҷиҳати ёрӣ ба фирориёни афғон, ғайрат қодиров ки ҳамроҳи тимаш дар давраи пандемия намоишномаи онлайни театрӣ роҳ андохт ва далери имомалӣ ки ахиран бо беқайчиҳояш ба бисёр мавзӯъҳои доғ қайчӣ зад, дар миёни шаҳрвандони сол ё шаҳрвандони ифтихорӣ мақом ёфтанд. аз ин пештар идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният аз ҷоизаи ҳарсолаи худ ки беҳтарин ҳомии ҳуқуқ ном дорад натиҷагирӣ кард. дар бахши барои саҳми вижаи ташкилотҳо дар пешбурди ҳуқуқи инсон, бунёди ҷамъиятии ташаббуси шаҳрвандӣ сиёсати интернет, дар бахши барои мавқеи фаъоли шаҳрвандӣ дар журналистика, муллораҷаб юсуфзода, хабарнигори радиои озодӣ ба дарёфти ҷоиза мушарраф шуданд. аммо ҷоизаи асосӣ беҳтарин ҳомии ҳуқуқро вакили дифоъ Дилафрӯз Самадова ба худ ихтисос дод. моҳи пештар радиои ватан ҷоизаи ҳарсолаи топ 50 бартар ё хушсалиқаи кишварро ҷамъбаст намуд. воқеан бештари ҷоизадорон табибон ё онҳое буданд ки дар давраи сахти бемории ҳамагири COVID-19 номашон вирди забонҳо шуд. аз ҷараёни ин ҳамоиш гузорише доштем ки барои диданаш лутфан аз ин пайванд истифода кунед. ва ҳоло пресса тиҷе мехоҳад якбора чанд каси солро интихоб кунад. ба фарқ аз иқдомҳои созмонҳои ҷамъиятӣ, талоши ин расона бо вокунишҳои шадид рӯбарӯ шуд. ба баъзеҳо ҳамин гузина ё бахши вазири солу раиси сол писанд наомадааст. онҳо интиқод мекунанд ки чаро бояд як вазир ё раис барои анҷом додани масъулияту вазифааш беҳтарини сол эълон шавад. воқеан фикри шумо чӣ аст? лутфан дар коммент бинависед. гузашта аз ин баъзеҳо навиштанд вақте ба феҳристи овоздиҳӣ ворид шуданд, дар сомона навишта шуда ки шумо аллакай овоз додед. аз ин рӯ ин гурӯҳ ба шаффофияти назарпурсии мазкур барои интихоби беҳтаринҳои сол бовар надоранд. зимнан ман фикр мекунам таҳияи антирейтинг ҳам бисёр муфид мебуд. чаро масалан дар баробари вазири солу, раиси солу, ширкати сол шакли баръакси он интихоб нашавад? масалан чаро новазири сол, нораиси сол, новакили сол ва ноширкати солро муайян накунем? дар мавриди вазиру раис намедонам, аммо шак надорам ки агар чунин рейтинг мебуд, одамон бечуну чаро ба тарафдори ширкати рай медоданд ки ахиран ҳаққи гузаштан аз дарвозаҳояшро боло бурд. аммо аз ин ҳам бигзарем, 2021 чеҳраҳое дошт ки бидуни кадом назарсанҷиву назархоҳӣ талош кардан дар самти рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ё роҳандозии иқдомҳои вижа номашон сархати расонаҳо шуд. мисли абдурозиқ ки қиссаи ҷудоиаш аз барон ғулғула афканд. чунин намуд ки ҳама дар ин қазия дахиланд. ҳатто онҳое ҳам ки аз репу, блогериву шоу-бизнес бӯе набурданд, ба ин баҳс ворид шуданд. дар аввал шояд таъсири лаҳни имдодхоҳона ва ҳатто гирьяолуди барон буд ки бисёриҳо ба абдурозиқ дарафтоданд ва дашном карданд. аммо бо гузашти андак фурсат вазъ ба якборагӣ тағйир кард ва бештари онҳо аз абдурозиқ узр пурсиданд. агар як сабаб нашри чанд видео аз тарафи ҳамнишинони собиқи барон ки сирру асрори ӯро ба қавле фош карда ва аз абдурозиқ пуштибонӣ кардан бошад, далели дуввум шояд ин буд ки дар як фурсати кӯтоҳ абдурозиқ бидуни барон муваффақтар ва шинохтатар гардид ва як гурӯҳе аз мардум ки мавқеи шахсии худро надоранд, ҳамеша аз ҷониби ба қавле зур дифоъ мекунанд ва ҳамин чиз дар нисбати абдурозиқ низ тасдиқ шуд.
یک چهره دیگری رسانه‌ای شده میر مفتون است. این سراینده افغانستانی که قبل از تصرف کابل به دست طالبان به دوشنبه آمده بود، در حالی که اکثر فعالان مدنی افغان در فکری از کشورشان فرار کردن هستند، غیر انتظار به افغانستان برگشت. بازگشت او باز در شب و روز صورت گرفت که طالبان موسیقی را حرام شمردند و باز از همه جالبش این بود که میر مفتون بعد چند وقت خاموشی در نوار در حلقه طالبان ظاهر شد که با تاکید زنده باد اسلام ترانه یک دلبر گلاندام دیدم دویده میرفت زمزمه میکرد. یک دلبر گلاندام دیدم دویده میرفت، چشمام سالی بودم دیدم دویده میرفت. و بهتر است که با بهانه میر مفتون ما هم دویده یک سر به بیرون از مرزهای تاجیکستان بزنیم که آدمهای سال کیها بودند. مجله تایم ایلون ماسک ثروتمندترین آدم سیاره را شخصیت سال اعلام کرد. دارایی های ایلون ماسک 300 میلیارد دلار حساب شده است. نیمی این مبلغ کافی است تا در روی زمین یگان آدم فقیر نماند و همه خودشان را آدم سال چیکی آدم عصر احساس کنند. البته اگر ایلون ماسک به این آدمگری قادر باشد. ولی آدم سال سیاره در فکر بنیاد منزل در ماه و رسیدن به اوج زحل افتاده است و گمان است که نظرش دیگر این پستی ها را ببیند. ولی هر نفر حق دارد خودش آدم سالش را داشته باشد. بگذارین پدر یا مادر، پسر یا دختر، خواهر یا برادر، دلداده یا دلبر، زیردست یا راهبر و یا هر کسی دیگری باشد. نفری که در حیاتمان نقش داشته باشد، نفری که برایش احترام قائلیم. اما من فکر میکنم هر یک مهاجر تاجیک، به ویژه آنهایی که در روسیه کار میکنند، بیشک شخصیتی سال هستند. زنده باشید نامآوران و نانآوران تاجیک. عمرتان دراز باد و خود را احتیاط کنید. خداوند یار و یاورتان. خیر.